ассалому алайкум ба ҳама подписчикои Саудотеҷе ва мухлисои бачаи Ачкидор. Бардуи азиз, апашкоама каса созен тинҷен саломатиётон хубай вақтотон хушай. Омаден сразу як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷиқин. Раҳмат мегум барои дастгиритон. Имрӯз 9 июли соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 122 сомонӣ. Бардуи азиз, дар имрӯза видео ана як акада хона дар Корея ки ҷо дар Кореяша дар видео гап мезанем. ана мошинҳои фурӯшӣ ҳастай хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзона қабул кардагӣ амози барои шуморо якта ба якта нархошона гап мезанем. шумо то охири видеора тамошо кунед. ва форатон ки ҳамин канали ма ягон рӯз мошин хона ё квартираҳои арзон бихарен, бардуи азиз нем поёнда кнопкаи подписатсия ҳамура биҷиқен ки яке видеои нав кардам телефони шумода мерава. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ана бобиҷон, لبای мошиноро дидед? ها دیدم ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбешаҳр дар омада дигар ҷойҳо ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدیم این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش میآمده. дӯстони азиз, ака таксариро дар пештон бигирена ёнбош кинен видеомро то охириша тамошо кунен. Якам як мошина гап мезанем, баъд хона ва квартирада. Бардуи азиз, Toyota Belta будай, соли баромадаш 2007. Сӯзишвориш бензин, абё моториш 1.3 будай, коробкаш автомат. Бардуи азиз, моториш 1.3, коробкаш автомат. Мотор коробкаш мега ба гарантияш 100% будай. 5 моҳи дига ҳуҷҷат доштай, баллонош 80%, хадавоиш мега тупворяй, кондисионериш яхед суни азиз, кондисионериш 100% кор мекунад мисол дар ҳамин ҳавои гармӣ. Монитор задни камера дора, мониторои қимат задагӣ будай, 4 дараш электропакет, баковоёш қат мешавад суни азиз, чихолои нав задагиан чихеле ки дастурат десен. Мошин қарор дорад дар шаҳри Боғтар, пешина Қурғонтепа. Нархи мошин 67000 сомонӣ. Бо арзон мекунад. Марҳамат, занг бизанед харидоро. бисёри бародаро дар видеои пешина дар комментиара нависта буданд ки хонаи арзон аз шаҳри Ваҳдат бимонед. Марҳамат, бародарои азиз, ина хонаи арзон мороӣ кардагиан гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, шаҳраки Шифо. 6 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, ремонти хонаҳо миёна будаид суни азиз. Дута баня дора, мақсад баняи дарунӣ ва баняи берунӣ. ҳоҷатхона, ошхона дора, овсвеч мега пастаяни ҳастай. овсвеч мақсад ҳама вақт будай. гирди хона маҳкам кардагиай мактаб, садиқ, масҷид, магазин, аптека, балнисаи Мачитон наздик аст суни азиз. балнисаи Мачитон ҳам наздик будай. бардуи азиз, нархи хонае ки тамошо кардесен 450000 сомонӣ мега нарша. 450000 сомонӣ. намисол агар шумо занг бизанед бигӯед ки номеро ай канали Саудотеҷе гирифтам, ба шумо арзон мекунад. бо бардуи азиз, форатон ки мисол хонаҳои арзонро пропускат накунед, каналда подписатсия кунед. боз як хонаи фурӯшӣ дига қарор дорад дар ноҳияи Вахш, кӯчаи Кӯйбеш. 4 сотиқ замин дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. ана як калидорам дора, ремонтуш мега 100%, овсвеч ҳастай, ҳуҷҷатушам бардуи азиз 100% будай. баня, кухни, ана ҳоҷатхона, аловхона дора. гирди хона маҳкам кардагӣ суни азиз. чихеле ки гуфтем, хона дар ноҳияи Вахш, кӯчаи Кӯйбеш. маълумоти дар кӯра дар рӯи экран нависагим суни азиз. нархи хонара 260000 сомонӣ мега. 260000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қамеша дар рӯи экран нависагим, номерои телефонош ҳаст. марҳамат, харидорои аниқ занг бизанед, бо арзон мекунад.
бардорои азиз, апашкоҳо барои дастгирӣ кардани канали Сауду ТЖ як дона лайки бепла биҷихен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дигар барои фурӯш дошта бошен, метавонен ки ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунен. мо дар видеои оянда рекламаи зуруш мекунем. бардорои азиз, срочно мошини фурӯшӣ ана соҳиби мошин зангир будай, бо зани якимам не зани диюм мегирем, мега бардорои азиз мошинша фурӯхтесай, бо диққат гӯш кунен. мошини фурӯшӣ Toyota Vitz будай, соли баромадаш 2007, сӯзишвориш бензин, моториш 1.3, коробкаш автомат. балонош мега нав пачкаи ҳуҷҷатош 7 моҳи дига мондагӣ утилизатсия дора, мега соҳиби мошин. кондитсионер пешкаш бардорои азиз 100% кор мекунад гуфтагиай. мошини камрасход дар 100 км мақсад 5-6 литр бензин мехӯрад. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, нархи мошин 48000 сомонӣ. бо арзон мекардай. срочни фурӯши азизони азиз, харидоро занг бизанед. барои чақчақҳои Сауду ТЖ як дона лайки бепла биҷиқен. бардорои азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, пешина Қимсангир, ҷамоати 5, деҳаи Рудакӣ, 8 посёлка. маълумоти дарукира дар рӯи экран нависагим. бардорои азиз, бо 9 сотиқ замина, 3 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, ов свет, чаган, ана вакуумни насос дорад. зони азиз мега ҳоҷатхона, анҷомхона, баня, чакдонхона доштаи, гирди хона маҳкамай, махдам зиндагӣ кардеса, мега соҳиби хона. зони азиз, мактаб ана барраҳи трасса қариб дай. зони азиз, нархи хонаи ки тамошо кардесен 255000 сомонӣ мега. бо арзон мешавад. зони азиз, фақат шумо занг бизанед, бигӯед ки номерои канали Сауду ТЖ ба чаи очкидор гирифтум. зони азиз, бигӯед ӯ барои нархиш арзон мекунад. марҳамат зони азиз, харидоро занг бизанед. дар ин видео квартира ҳам ҳастед. зони азиз, бо диққат гӯш кунед. бардорои азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Нуробод, ҷамоати Дарбанд. ноҳияи Нуробод, ҷамоати Дарбанд, маҳаллаи сеюм. 10 сотиқ заминаи ду дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, ремонти хонаҳо миёна будаид. зони азиз, ову свеч мега ҳастай, аловхона, анҷомхона, баня дора. дӯстони азиз, нархи хонае ки тамошо кардесен 200000 сомонӣ мега. хона дар ноҳияи Нуробод, ана бардорои азиз, ҷамоати Дарбанда будай. чӣ хеле ки гуфтем, нархи хона 200000 сомонӣ. касе харидор бошем, бардорои азиз, бо арзон мешавад. соҳиби хона хоҳиш кардагие ки фақат харидорои аниқ занг бизана, бо арзон мекунам. ана ки бачаю ча бо диққат гӯш кунен, телевизори новостиро пастар кунен. бардорои азиз, як акадаи ноҳияи шаҳри Туз, Бишкент, Полигон, мақсад ҳамин тарафода хона дар Курайша. бо мисол нависаги мисол чи дар Курайша. бардорои азиз, хай нагуфтем хона дар Курайша. ана заминаш мега 2-3 сотиқ заминам дошта боша мешава. аднаскадниам боша мешавад. зони азиз, то 80000 сомона мехара. сумаш тайёрай. бардорои азиз, апашко мақсад касе ки ҳамин нарх да ҳамин территория дошта бошен, срочно ҳамин бародарда зангиш бизанен. бардорои азиз, мегзарем ба як квартираи фасони арзони беҳтарин. марҳамат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рудакӣ. ана якхонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 48 метри квадратӣ, доми новостройка. квартира ремонт дорад. зони азиз, соҳиби квартира маълумот додагие ки ана квартира дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рудакӣ, фабрика, сари роҳ да қарор доштаи, срочни фурӯшид. зони азиз, мешидагиш 320000 сомонӣ. бардорои азиз, барои мисол ана арзонкунӣ илтимос занг назанед. нависагие ки мешидагиш 320000 сомонӣ. зони азиз, мақсад ки ҳамин ҷои шапошап, ҷои ҷонбироиш 320000 сомон. зони азиз, дига арзон намекардай. маълумоти дар кора дар рӯи экран нависагиам. харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунед. барвақттар боша занг бизанед. ханам хеле бачаю ча апашкои бад навори хонаҳои фурӯшӣ, мисол мошини фурӯшӣ ҳам яда табад. хай хулосаам хеле бачаю ча гӯшбирё назада ёнбош ким ба фикрам.
бардуи азиз камкам шӯхӣ мекунем. ана худованд нигаҳбонтон боша. Ягон мошин, хона, квартира ё мисол ягон магазин ё ягон чи дигар барои фурӯш дошта бошен, метавонед ки ҳамин рақамҳода танҳо дар ватсапаш мисол мода бинависен. мо дар видеои оянда мақсад як рӯз ду рӯз ждат мекунем, як рӯз ду рӯз мунтазир мешен. чизе ки мо дар оӣ мекунем, мо рекламаш мекунем. ҳамин рақамҳода танҳо дар ватсапаш салом бинависен. бардуи азиз, то видеоҳои оянда худованд мо шуморо нигаҳбон боша. ва касе ки мисол ана тикток дорен, бардуи азиз, мо ҳам дар тикток фаъолем. гуфти гапо ҳамин тикток да савдо теҷе бизанен, уже бачаи ашкидор мебуроя, медуроен, тамошо мекунен. аюҷа ҳам моро тамошо мекунен, дастгирӣ мекунен. Да хулоса дар тикток савдо теҷе бизанен, бидуроен дастгирӣ кунен. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.